ассалому алайкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сеҳату саломат ҳастед. влоги имрӯзаамонро аз омода кардани субҳона сар мекунем. имрӯз рӯзи истироҳатӣ буд ва барои фарзандо оладьи омода карда истодаам. тамошобинони азиз, соҷида ҳамроҳи рустам хонаи падару модарам омадагӣ. ҳозир қати аминка прогулка баромада истодаем. Очень красивый. Вообще красота. Давай. Поехали. Перволожка, брокколи, Конечно. кабачок. Кстати, она в тот раз морковку так сделала. Кабачки она ела. Конечно, гадость, но... тамошобино мо аминава аллакай ана ҳамин пюреҳоя метием аз чормоҳагӣ. барои шумо боз як лайфхаки дигар, онҳое ки кӯдаки майда доранд, аз чормоҳагӣ уже як лошкаи майда, як қошуқи майдача шумо метавонед уже ба кӯдак диҳед. беҳад фоида дорад кабачок. 4 плюс кабачок и это. Да, тут только кабачок. Так-то брокколи, да, еще? Брокколи одно. ҳарони азиз, имрӯз як намуд печеньеи осонак омода мекунем. Шоколадное печенье. Барои ин ба мо ана ин гуна какао лозим аст. ҳозир ванилин мегирем, духтаро. ҳамаша якҷоя мекунем ва дар тафдон мепазем. Какаоя ман ҳамаша илова мекунам, духтаро. Инҷо 250 грамм, 200 грамм тақрибан, барои он ки мо уже истифода бурдагӣ аз ин. барои оилаи мо калон буданаш, ба ҳамин хотир ман бисёр мекунам, печенье бисёртар тайёр мекунам. барои ин ба мо какао лозим, орд, сливочное масло, шакар, сода, тухм, намак камтарак, ванилин ҳозир илова мекунам. ва духтарону гуфта намонад ки ҳамаи ингредиентҳо бояд ҳарорати хонагӣ дошта бошанд. ана ин стакан, духтаро, 500 миллиграмм. аслан аз рӯи рецепт ҳамаи маҳсулот 250 миллиграмм мебошад. ман бошад 500 миллиграмм барои двойной порсия мекунам. ба ҳамин хотир ана инҷо шакарам 500 миллиграмм, тухмам 2 дона неву 5 дона ман илова мекунам. ана ҳамин хел.
моҳи азиз, дар ҳамин ҷо мехостам оиди кори ширкати Атомӣ барои шумо маълумот диҳам. кор дар ширкати Атомӣ беҳад осон аст. Ногуфта намонад ки кор маҳз барои он занҳое ки дар хона нишаста кор мекунанд ва мегӯянд ки маблағ надоранд барои тиҷорати худро сар кардан. маҳз барои ана ҳамин гуна занҳо гуфтаниам ки натарсида биёед бо мо ҳамкорӣ кунед. дар рӯзҳои наздик иншоаллоҳ 8 март дар тоҷикистони азизамон кушодашавӣ мешавад, яъне кушодашавии грандиозный бо шукӯҳ дар ватани азизамон мешавад. ба ҳамин хотир чӣ гуфтаниам, хусусан он занҳое ки аз тоҷикистон номнавис мешаванд, занҳои азиз, дар рӯзҳои наздик аллакай 8 март дар тоҷикистони азизамон кушодашавӣ официально мешавад. ба ҳамин хотир онҳое ки то ҳол номнавис нестанд ба ширкати озоду ободи Атомӣ марҳамат, духтаро биёед бо мо ҳамкорӣ кунед. шахсан ман монанди шумо метарсидам, мегуфтам ки ҳамаи ширкатҳо якхеланд, ҳамаш якхел, бал мекунӣ, харид мекунӣ, лекин не. баъди оне ки ман маълумоти пурра гирифтам оиди ин ширкати Атомӣ, тамоман куллан фикрам иваз шуд, духтарои азиз. ба ҳамин хотир биёед бо мо ҳамкорӣ кунед. беҳад ширкати хуб аст, хариди ҳармоҳа надорад, духтаро. охирон хариди ман моҳи октябр, духтарои азиз. ман ҳозир вақтама меёваму барои шумо аз лични кабинети худам расм мегирам, нишон медиҳам ки охирон хариди ман ҳамин крем барои даст буд. дигар ягон намуд ман харид кардагӣ нестам. бори дигар такрор мекунам ки кор маҳз барои ҳамон занҳое ки маблағ надоранд барои тиҷорати худро сар кардан. ба ҳамин хотир биёед, пушаймон намешавед, ҳама тарафа дастгирӣ мекунем. акнун какаокати равғана тухма якҷоя кардем, инани хел алаяш мекунем ва шакар дар ҳамин миқдор шакар илова мекунем. шакар илова мекунем ва кефир, духтаро. кефир илова мекунем. кефира якҷоя мекунем бо шакар ва какао, равған. камтарак равғани растаниам илова мекунем, духтаро. инҷа сода илова мекунем. сода тақрибан як чайни ложка. Привет, пришли? Молодцы, умнички. Сода илова кардем. ҳозир камтарак намак илова мекунам. ана ҳамин қадар намак. ванилин ва акнун об илова мекунем. свет включила? духтаро, ана ҳамин гуна хамир мешӯрем. хамири мо бояд мулоим биёяд. барои шоколадне печенье хамир бояд мулоим бошад. тақрибан 40 дақиқа дар яхдон меистад. камтар сахт мешавад, барои формировать кардан осон мешавад. Можно телефон? Спроси у мамы. Привет. Посмотри.
Поднимается прям. Типа сильно поднимается. печеньеҳоро тайёр карда истодааст. Михаил, инҷо бошад хлеб тайёр шуда истодааст духтаро. Хлеби гречневый. ин печкава аҳамият надиҳед. Ҳар дафъа мо баъди тайёр кардани хлеб печкаи мешӯем. ҳозир баъди тайёр шуданаш боз мешӯем. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо влоги имрӯзаи мо ба охир мерасад. то наворҳои оянда, худо нигаҳбони мову шумо бошад.